125 лошадиная сила ҳай. Чизениш чиқай гуфтум латай парктроник дора. Мотор 1.7 дора плюс турбо. Максимальный скоростиш 90 км/ч. Салом алейкум. Бо шумо ҳастам Зикриоллоҳ. Шумо қарор доред дар YouTube канали Зикриоллоҳ Ҳакимов. Навори имрӯзаи мо обзори Opel Zafira B дуюм поколение. Қисмати пеш мошин сар мекунем. Якум цвети мошин сиёҳ, барои дилинзага. Мошин заводской қатъи худаш 4 та парктроник дорад. Бисёриҳо мебаранд дар мошинашон парктроник мезананд. И аз завод на 4 та парктроник худаш дорад. Фар противотуманный фари баъзо галоген меган. Наи фаркоп нафсак сучи мақсад вақте ки мотор ягон чӣ мешавад барои буксировка. Мошин европейка ино гуфтанам. Балонош 205 ба 16 ҳай. Касоне ки мақсад разбираться ба амхели коро сар бурдан уже фаҳмиданд ки чӣ хеле балонош. Балон ақибчи 205 ба 16 ҳай, размер 16 ҳай. Ана қисмати ақибчи дашмо я буроз нишон метам. 4 та чӣ хеле пеш буд 4 та даиҷа чи парктроник дора. Шоткаи стёкла ақиб, омователь стёкла ақибишда ва комплектатсияи Экофлекс. Машмуда баъдтар мефаҳмем Экофлекс чия. Ана ки дар шимози салонша биёед тамошо мекунед. Салони латтаҳай. Сидениш лифт нестай. Ручной, механический. 4 дар электропакетай. 4 дар электропакетай. Боковой электронная регулировка дора. Сидениш чиқай гуфтум латай нормальный, мақсад хушрӯй да худаш ҷавобгоҳ аст да стандарти худаш. Мультирул дора. Двухзонный климат контроль дора. Ҷа кондиционер мақсад печка ва коробкаш боша. Механика ана 6 скоростай, механическая 6 скоростай. Бо чи ана насоти ручникаш механическая, неки дига нам да не хеле. Бисёри мошин Италия и хеле. Вообще фарқ мекунад. Насоти кришаш мехом фаҳмонтона, кришаи якма намедонам ира панорамный криша меган ё ки ягон номи дига дора. Касоне ки мақсад медонанд хеле криша чӣ ном дора, ҳатман дар комментария бинависен. Тамошо кунед чӣ тария криша. И пол ақиб мерава, ана ҷа голов меша ақиб мера полни и ана байн шишаи ду тараф шишаи холӣ дора. Бо байн хеле ҷои чия. Хеле бардачок ай мақсад барои чизмонӣ. Даканаса то охира ҳам хеле ҷои бардачок барои чизмонӣ дора. Касоне ки мақсад номи хеле криша намедан ҳатман дар комментария бинависен. Ина буда пеш дачик дарҷа дора. Ана мақсад туғри мекуниша, борон сахт боша. Шотко тез кор мекунад. Борон оста боша, шотко оста кор мекунад. Дачик дарҷа хеле функсия рол мебозад. Задния рача нишон метам. Торпедаш хай мақсад ягон ҷашла торпеда дарҷа лата буда хай электропакет. Ҷо барои мақсад стаканчик. Тақадима як 70 см фикр мекунам ки нормале, мақсад сарам дар потолок намераса. Нормале тақадима. Мошин номи кузоваш миниван ай. Аз сабаби ки серадай миниван ном дора номи хели кузово. Ана дар хай бо дора. Шугани иҷа хай дора печка, кондиционер. Она хели ҷо барои мақсад чи USB 12 волтаи 120 ватта. Я хели бо ҷо доштай барои ягон чи мондан. Ана ки қисмати ақиб шавз гунҷо метонам. Чикаре гуфтам мошин серада ҳай. Нест инё пол инҷа мешава. Вақте ки ҳар се динёша мақсад рост кардем, ҷой барои багаҷ 180 литр дига холӣ намонад тамом. Ҳар инҷа ҷои домкрат запаска барои пассажиро ақибан подстаканник дора. Бо инҷа ремен безопасности. Мотори 1.7 дора, ози я бошуда моторш нишон метам хушро. Мотор 1.7 дора плюс турбо. Мотор 1.7 Икотек, ана 16 клапана 4 цилиндра, барои ҳар як цилиндр 4 клапан тоғри мегирад. Чарози гуфтам тона мотор турбо ай, тамошо кунед, ҷа турбина аз завод
нагнетатель турбина дора, заводской худаш машин турбо дора. 125 лошадина силаҳай, қоя 125 қоя аспай. ва 160 куртяши оборот минутай, 160 куртяши оборот минут дора. Разгон дастониш мақсад ба кузофи 1.5 тоннаҳай ва гурзападём неста боша 570 килограмм бора мебардора ва то сада боша 10 аз 1 секунда мерава, 10 аз 1 секунда мерава. Максимальный скоростиш 90 км/ч. Леки да балонош тамоша кунеку да балонош зада индекси 91 аш кадагай. Минам аш худаш 10 км/ч и балон қувват мекунад. Ва машин боша 190 км/ч мерава. Ана хай мотор нишон дод мекунад. ва так ҷои асосиш ин машин барои киҳо хубтарай, барои чӣ коро ин машин мода мақсад хизмат мекунад. расход дари шаҳр бидета 7.5-8 литр, дар трасса 5.5-6 литр мехӯрад ва нашоти ана чикен дар боло гуфтам нашоти анака экофлекс гап мезанем. Экофлекс дора машин ва характеристика гуфтаге ки ба ихели комплектация бояд примерно 4.5 ё ки 5 литр солярка бихӯрад. лекин ман фикр намекунам ки ба ихели мотор, ба ихели кузови вазбин за 100 км 4.5 ё 5 литр бихӯрад. ай может быть ки 5.5-6 литр болотарак бихӯрад. ва ҷои асосиш ки мақсад ин машина дар киё савед метавонем бихарам. машин барои шахсоне ки мақсад оилашон бисёртарай, серадай, 7 нафар мебарад свободна, мақсад 5 нафара нестай. خودتون 5 نفره میکنین، خودتون 7 نفره میکنین شا برای اولوی کلان ما این ماشین مقصد توصیه میتونم بخرن. بکش باشه، بکش 58 لیتر سلیقه میبره. نیست نمیدیش خیلی نرمال نیه، مقصد که ماشینی خیلی بد نیست، کوزوفش داخلش جوابگوی. برای تاکسی که من نمیدونم آیا در تاکسی ماشین خشو توری میگیرم مقصد دوشنبه خوجان که رگات حساب دوشنبه برای خیلی تاکسی که من نمیدونم اكيد نیست میشه که ما مقصد نفره که اولشون کلانتره برای همو خوبتره خیلی ماشین چه ماشینی که مقصد سیدان که ماشین 5 نفره این 7 نفره خوبتره و فکر میکنم ای با حتما فکرای خودتون در کامنتر هم نویسین که این ماشین برای کی مقصد توصیه میتونین بخرن و برای کدام کار ماشین مقصد توری میگیره و حتما در کامنتر نویسین که کدام ماشین در ویدیو نوبتی برای شما پیشکش کنیم.